Mercedes-Benz сечка солаш чанд ку? 94 соли барориш, элеганс дестон. Сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Манин намуд аз қафои мошин, манин паҳроникҳои қафо, задни камера. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш титроник, CD-плеер дорад, монитор дорад, центр замок, дута сидени, ин сидени пеш. Ана. Пробег 442 ҳазор километр пробег. Ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Боз инҷа люкам дорад. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш евро 4. Расход чандта? Расходаш 10 газки 65 километр мегардад дӯстони азиз. ABS-ошам кор мекунад. Нархи мошин 45 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 780 00 62. Opel Caravan соли барориш 99. Комплектатсияш элеганс. Намуди берунаи мошин дӯстон. Бентон элеганс комплектатсия 38 ҳазор сомон гуфтасем, бо савдо мешавад гуфтасем. Ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, CD-плеер дорад, мультирол, пробегаш 497 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6, Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин, газаш евро 4. Расход чандта? 95. Расходаш 10 газки 95 километр мегардад. Ҳуҷҷатош то моҳи ноябри соли 2021, ҳамин як-ду маҳ мондаги ҳуҷҷатош. Нархи мошин 38 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 766 32 59. Nexi соли барориш 94. Ин намуди берунаи мошин. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, пробегаш 278 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Мотор 1.6, инжектор, сӯзишвориш газ, бензин. Расходаш 10 газгири 80-90 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 13 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 771 50 44. Лиганзе соли барориш 97. Намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик, Инҷа CD-плеер дорад, монитор дорад. Пробегаш 307 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Аболи сидениҳо манахи рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ин дарошам полный обшивкаҳои замонавӣ киди, обшивка кидиги хушдага. Мотор 2, сӯзишвориш газ, бензин. Расходаш 10 та газ киди 75-80 та мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 35 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 299 81 00. Toyota Corolla Verso соли барориш 2006. Мошин Хуҷанд ба гаштагӣ, дӯстони азиз. Мани намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, робот, дӯстон. Ман инҷа CD-плеер дорад. Ҳама навороташ ҳаст, мультирӯл, рӯлош лифт, калиташ старт-стоп. Мана ҳозир пробегашам мефаҳмем. Пробегаш 84 000 километр пробег. Ва ин ҳолати салони мошин. Ва ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстон. Салонашам бисёр ҳолатош хуб. Мотор 1.8, сӯзишвориш бензин, расход дохили шаҳр ба 9 литр, берун аз шаҳр 7 литр, дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 70 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 90 38 15 30. Сечка Элеганс соли барориш 99. Мани намуди берунаи мошин, дӯстон. Ҳуҷҷатош яксола мана. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа CD-плеер дорад, центр замок. Пробегаш 220 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, комплектатсияш Элеганс. Ин салони қафош. Соат 11. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Расходаш 10 та газ киди 80-85 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 72 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 772 33 36.